солҳои 80-уми асри гузашта буд ки мо ба душанбе омада будем. Шаҳр тамоман тағйир ёфтааст. тоҷикистон ба мо хеле писанд омад. биноҳои нав қомат меафрозанд. шаҳр рушд карда истодааст ва одамон хеле хубанд. ана ин гарданбанду дастмонае ки мебинед ҳамин ҳоло харидем. аз сангҳои бадахшон аст. ба мо боз куртаҳое туҳфа карданд ки бо даст духта шудааст. барои фарзандонамон бошад аз туҳфаҳои миллии шумо харидорӣ кардем. ҳамааш бо даст омода шудааст. инҳо чизҳое мебошанд ки дар мо нестанд. номи ман Александр аст. ман аз Шветсия мебошам. инҷа дар Душанбе пойтахти Тоҷикистон ҳозир 4 рӯз меша ки инҷо ҳастам. ман ин архитектура шӯравиро зиёд ба ман мақбул аст. масалан ин хиёбонҳои васеъ ки доред бо дарахтони зебо ва паркҳои зебо бо фаввораҳо ва муҷассамаҳое ки доред аз шоирони تاجیکی فارسی مثلا رودکی و فردوسی و جامی و این به نظرم بسیار جالب است. мо худ аз олмон ҳастем. аввал ба қирғизистон рафтем ва тавассути шаҳри ӯши қирғизистону бадахшони тоҷикистон ба душанбе расидем. мардум бисёр меҳрубону самимӣ аст. кӯҳҳои бисёр баланд, водиҳои сабзу зебо ва дар умум табиати ҷолиб доред. мавзеъҳои беҳтаринро мо ҳангоми аз Бадахшон ба инҷо омадан мушоҳида кардем. таъссуроти хуб бардоштем. сохтмони биноҳои нав идома дорад. маркази шаҳр сарсабз аст. ҳамин ҳоло мо аз боғ омада истодаем. онҷо тамоман зебо аст. гулҳои зиёд дида мешавад. ба машом бӯи хуб меояд. дар майдони назди театри опера ва балет як шом буд ки ҳама бозӣ мекарданд, суруд мехонданд ва мерақсиданд. мо ногаҳон аз он ҷо гузаштем ва он фазои хеле ҷолибро мушоҳида кардем. рақсу суруд ва кӯдаконро тамошо кардем. бовар кунед, тасхиркунанда аст. لحظه‌ای که اولین بار که میدون اون هیکل رو سامانی رو دیدم خیلی برام جذاب بود. فکر کردم که سالها برگشتم به داخل تاریخ و تو تاریخ هستم که دارم میبینم. این اسمها مثل خوجند، سمرقند، بخارا، شاه منصور سامانی، رودکی، عینی، اینا رو ما تو کتابامون توی دوره‌ای که دانش آموز بودیم میخوندیم. اینا خیلی بر من خاطره برانگیزن. البته یه مقدار مظاهر معماری شهر انگار که آدم رو به یه دوره خاصی از تاریخ میبره.